ҳар субҳ хуршед фарёд мезанад: эй одамҳо, китоби зиндагӣ чопи дуввум надорад. пас то метавонем аз зиндагӣ лаззат бубарем. ассалому алайкум бародару бачакои ғариб апа хӯру ҳама каса хуш омада ба канали ҳаким сетап. ҳаматонда азор раҳмат калом барои дастгириётон. бародару старти бозӣ се буд. дар се рӯз 1100 дона билетиш рафта. 1100 билет дар се рӯз. медонед чӣ хеле ки дар бозии мо буратано 5 та мошиное ки инами мерседесиш бародару дар тоҷикистон пили 2 хона меша. 2 хона инамиш пили 1 хона 2 шоҳҷоизаш иш 2.5 миллион иш 1 миллион 4 миллион 2 мошиниш мешава. чия дар бозӣ бародару гӯш кунед, ҳамагӣ 7,500 билетай. нархи билет 2000 рубля. каси 10 тагира 1 та подарка, 20 тагира 2 та подарка. инами қаш басай шумода барои ки ограничения 20 та зиёд харида намешавад. гуфтагим ку ин бозӣ барои шумо братано, барои бачакои ғариб, барои бачаҳои камбағалай.
ай 20 дона билет зиёд гирифта намеша, барои ки ай 20 та зиёд бигиран, одамо 100 та бигиран, чанд та приза мезанан. И уже нечестни меша бозӣ. Барои ҳам бозӣ честни, якимиш братано дар дили чойхона 60 нафар 50 нафар меяд дар бозӣ иштирок мекунад, худаш барабан атоқ метавонад, худаш ҳамаша тамошо мекунад живой. Дуюмиш ай 20 та зиёд билет харида наметавонӣ. Сеюмиш братано 5-6 рӯз пас иншолло билетош буд мешавад, будрои я билети гирӣ на Сбербанк WhatsApp на Душанбе Сити. Нархи билет 2000 рубле братано. 2000 каси ай Тоҷикистон мефурад, 320 сомонӣ каси дар Россия Сбербанк WhatsApp ҳамин номерои 917 564 41 41 2000 рубл мефурӣ. ҳамин номеро бо WhatsApp дорад. Дар WhatsApp чек кароӣ мекунӣ, тамом. Билетит 5 дақиқа максимум 5 дақиқа дар меояд. Шоҳҷоиза Mercedes. Дуюм шоҳҷоиза Kia Optima, сеюм Mazda 6 полни комплектатсия, сеюмиш чорумиш Solaris 2017, панҷумиш Solaris 2016. 1 миллион дига конвертои плия 1 миллион. Конверти майда 10000 рубле братано, 10000 рубле ками камиш. 120 та приз меша, бозӣ дар мухи дар дили чойхона мегзара. 120 та приз бозӣ дар дили чойхона. Ин аз Сбербанк WhatsApp на Душанбе Сити билетора бигире брато, 5-6 рӯз пас финали бозӣ шуд. Худо медонад ки бозӣ мо дар 14 рӯз буд шуда буд, ин бозӣ максимум ҳамин 1 ҳафта ё 8-10 рӯзда буд мешавад.